таби хуш таманно мекунам бинандагони азиз. Ман Мумтоз 13 сола ҳастам. Шабакаҳои иҷтимоиро хеле дӯст медорам ва яке аз истифодабарандагони доимӣ мебошам. Ҳоло ба шумо дар бораи троллинг ва чӣ тавр ӯро муайян кардан мегӯям. Троллинг як намуди муоширати маҷозӣ бо вайрон кардани одоби муоширати шабакавӣ дар шаклҳои гуногун, мисол хашмгин, зӯроварӣ ва таҳқиромез мебошад. ҳамчунон троллинг як шакли иғвои иҷтимоӣ ё зӯроварӣ дар шабака мебошад. Троллҳоро чӣ тавр муайян мекунанд? Троллҳо бо номҳои ношиносанд. Аксаран ном ва лақабҳоро истифода мебаранд. Баъзеашон дар саҳифаҳои худ маълумоте ҳам намегузоранд. Онҳо суроғаҳои почтаи электронӣ якдафаӣ надоранд. Чӣ тавр бо троллҳо бояд бархурд кард? Дар муносибат бо троллҳо мо бояд дарк намоем, ки шакли муносибати чашм дар ивази чашм, дандон дар ивази дандон метавонад хеле хатарнок бошад. Шумо наметавонед пайхас баред, ки дар пушти ин аккаунти дурӯғ кӣ ҳаст. Дар ҳолати рӯ ба рӯ шудан бо тролл стратегияи беҳтарин ин сари вақт аз баҳс дур шудан аст. Раҳмат, ки тамошо кардед. Хайр!